мегӯем бинандагони азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. Нашри навбатии барномаи сайёҳии варзиширо аз деҳаи Хирманҷои ноҳияи Шамсиддини Шоҳин пешниҳоди шумо менамоем ва дар ин сайёҳати варзишии моро ҳамроҳӣ мекунанд якчанд нафар сокинони деҳаи Хирманҷои ҳамин ноҳия ва сайёҳати мо имрӯз аз дараи Шуробак оғоз меёбад. طولی تمامی سفر پیاده‌گردی ما امروز قریب 4 کیلومتر تشکیل می‌دهد و نقطه جنبستی برنامه ما این آب شفای این منطقه خواهد بود. ما را همراه باشید. می‌رویم. воқеан ҳам тобистони гарми тоҷикистон бо офтоби дурахшону ҳавои пурҷӯш моро ба кашфи ганҷинаҳои табиати кишвар даъват мекунад. ҳамин тавр сайёҳати мо аз канори пули Хирманҷо дар назди дарёи мавсимии Шуробак шурӯъ шуд. дараи Шуробак воқеъ дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин 243 километри ҷанубу шарқи шаҳри Душанбе яке аз он мавзеъҳои камназирест ки зебоии табиати орому аҷибро дар худ нигоҳ медорад. ин дара ки дар баландиҳои аз 850 то беш аз 1000 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир аст, бо кӯҳҳои бузурги тахтасангӣ, чашмаи шифобахши оби шифо ва манзараҳои дилрабои худ қалби ҳар як сайёҳро тасхир мекунад. сайёҳати пиёдагардии варзишӣ ба ин дара на танҳо як фаъолияти ҷисмонӣ, балки як сафари маънавию равонӣ ва кашфи табиати аҷиби Тоҷикистон аст. ин мавзеъ ки дар ҳудуди хоҷагии шикорӣ сафари дашти ҷум ҷойгир аст, бо фазои салқину ором ва манзараҳои беназири худ моро ба як сайёҳати пур аз кашфиёт мебарад. дараи мавсимии Шуробак ки дар фасли баҳор аз об пур мешаваду бо садои пургулгулааш дараро зинда мегардонад, дар тобистон ба як ҷӯйбори хурди ором табдил меёбад, ки аз миёни сангҳои дара бо нармӣ ҷорӣ мешавад. роҳи мо ки қариб ҳамвор буд, аз болои сангрезаҳои хурду бузург ва канори ин ҷӯйбор идома ёфт. паҳнои дара дар оғози роҳ тақрибан 50-60 метрро ташкил медод, аммо бо ҳар қадами пешрафтан кӯҳҳои баланди сангӣ аз ду тараф наздик мешуданд, гӯё моро ба як олами пинҳони табиат ворид месохтанд. тобистони гарми таго бо тамоми қувваташ худро нишон медод, аммо дохили дараи сангзор фазои салқину ором ҳукмфармо буд. мо ҳамроҳи чанд нафар аз сокинони деҳаи Хирманҷо бо шавқи зиёд роҳи худро оғоз карда будем, то зебоиҳои пинҳонмондаи ин дара ва чашмаи шифобахши онро муаррифӣ ва пешниҳоди шумо намоем. ин роҳ гарчанде бо роҳҳои пурсанг каме душвор буд, барои ҳама аз ҷумла сайёҳони ҳаваскор ба кӯҳу кӯҳнавардӣ муносиб аст, чун кӯталии тез надорад ва масофаи умумии он тақрибан 3-4 километрро дар бар мегирад. бо расидан ба нахустин гардиши дара манзара ба таври куллӣ дигаргун шуд. кӯҳҳои бузурги тахтасангӣ ки бо шаклҳои ғайриодии худ ҳам зебо ва ҳам воҳиманок менамуданд, моро иҳота карданд. поёни ин кӯҳҳо ки аз таъсири обҳои сел ва бодуборон дар тӯли садсолаҳо шуста ва суфта шуда буданд, шаклҳои табиии аҷибе ба вуҷуд оварданд ки достони миллионсолаи табиатро нақл мекарданд.
дохили дара ки пурра аз сангу сангреза иборат буд, қариб ки ҳеҷ гуна сабза ё гиёҳе ба чашм намерасид. танҳо дар болои кӯҳҳо дар баландиҳои дур майсазори сабзу зардча ва дарахтони кӯҳии пароканда дида мешуданд. бо пешрафтани мо дара то рафт тангтар мешуд. дарёчае ки аз миёни дара мегузашт бо садои нарми худ моро ҳамроҳӣ мекард ва ин садо дар фазои ороми дара мисли як мусиқии табиӣ садо медод. бо тай кардани бештар аз 2 километр роҳ дар миёни дараи сангзор мо ба чашмаи оби шифо расидем. ин чашма ки аз канори як кӯҳи шахӣ ҷӯш дода мебарояд, ганҷинаи воқеии дараи Шӯробак аст. оби он ки на гарму на хунук мебошад, бо ҳарорати мӯътадили худ дар ҳамон фасли сол яксон мемонад. ба қавли мардуми маҳаллӣ ин об барои бемориҳои пӯст ва узвҳои ҳозима шифобахш аст. сокинони деҳаҳои Хирманҷо ва Кишт аз ин чашма на танҳо барои нӯшидан, балки барои оббозӣ ва ҳатто таъмини заминҳои хоҷагии деҳот истифода мебаранд. мо аз оби чашма нӯшидем ва зарфҳоямонро низ бо оби шифо пур кардем. тавре ки ба мо гуфтанд роҳбаладон, дар вақти фасли баҳор оби чашма хеле ҳам зиёд мешавад ва ҳоло бошад дар тобистон обаш тавре ки омадем кам шудааст ва аз ин ҷо ба мисли шаршараи хеле зиёд обаш ҷорӣ мешавад. ҳоло бошад аз поёнтар, каме поёнтар аз ин ҷо обаш ба берун ҷорӣ мешавад. аз он ҷо бошад як шаршараи дигар кардагӣ ҳастанд барои бо қубур ва ногуфта намонад ки ин оби шифо ба бемориҳои пӯст ва узвҳои ҳозима давом мебошад. ҳарчанд нуқтаи охири хатсайри сайёҳати пиёдагардии варзишии мо то ба ин ҷост, лекин зебоии ин тахтасангҳои хеле ҳам бузург моро водор сохт, мафтуни худ кард ва водор сохт ки мо роҳи худро аз ин ҷо боз ба дохилтари ин кӯҳҳои хеле ҳам осмонбусу зебову қашанг роҳи худро идома диҳем. садои паррандагон аз қабили капку кафтар ки дар миёни кӯҳҳо сукунат доранд, фазои дараро бо мусиқии табиии худ пур мекард. фазои салқини дара дар канори кӯҳҳои бузурги сангии моро мафтун карда буд ва мо қарор додем ки дар ин ҷо каме истироҳат кунем ва зебоии атроф ҳаловат барем. истироҳат дар канори чашма як лаҳзаи фаромӯшнашаванда буд. ҳар ҷа бисёри одамон меоянд чашмаи шифода оббозӣ мекунанд. мисол захм доранд, чӣ доранд, ҳамин об фоидабахша барои вора. ҳамин оби шифо бисёртар барои бемориҳои пӯст фоида дорад. барои ҳал кардани мисол баъзи нехлӣ барои ҳал кардан бисёр оби шифобахш аст. ва бисёртар ҷа одамон меоянд тамошо, бисёртар барои касалиҳо меоянд оббозӣ мекунанд, табобат меёванд. дар ҷа бисёр табиати зебоманзар, табиати соза барои тамошо. мо ҳам аз он ҷумла қатъи рафиқон меем, дар ҷа мешинем, худ мекунем, дар ҷа мисол хӯрок мепазем, тобе гайра дам мегирем, оббозӣ мекунем, бо мерем ба қишлоқа. обшин ҳам ай чӣ меояд, ай тайкуем маскараҷон, ай ноҳияи Шамсиддин Шоҳин, ай Шӯрободи пештара, ҳам Сангова, ҳам боло обш меояд, мера ба оби дарёи Панҷда пайваст мешавад. ҳамин об ин об бисёртар баҳорда бисёр дайро мешавад, вози кам ай обш. баҳорда беҳад обш дайрои бадай ки ҳамин кувора мебинед хеле рӯж дай ку ҳама ҳамин ҷои обгузар ай оби чӣ мекунад, об шиштагӣ ҳамира рӯж кардагӣ ай. боҷа табиати мисол чӣ дорад ки тамошо мекунӣ, бузои кӯҳира мебинӣ,
ҳар намуд ҳайвонотро мебинӣ, дар инҷа кав мебинӣ, ҳар намуд парранда мебинӣ. Табиатш табиати барои чи аст? Сайёҳат барои сайёҳои ҳам дохилӣ, ҳам хориҷӣ бисёр табиати хуб аст, табиати тамошо, ҷои тамошо аст. Мисол бизи кӯира тамошо мекунӣ, кавга мебинӣ, хирса мебинӣ, ҳар намуд ҳайвонотро дар инҷа бисёр дорад. бисёр табиати соз аст, табиат барои тамошо аст. Барои мардумо гуфтанем кадоме ки хоҳишманд аст, кадоме ки касали пӯст аст, касали желудкаи марҳамат биёин оби шифо дами 2 бор 3 бор обозӣ мекунӣ, тамом мисол танаш донача буромадаги аст, хеле чӣ мебирояд, донача мебирояд, табобат намешавад, доначаи овдораам 2 бор дар ин об обозӣ мекунӣ, табобат меёбӣ, шифо меёбӣ. Чандин одаморо дидагием ки ҳамин об обозӣ кардагианд, пӯстшон соз шудаги аст. ин об асосӣ барои касали пӯст аст. Зимистонӣ дар миёи обозӣ мекунӣ, обш гарм аст. Зимистонда хунук нест, зимистонда бо гармтар мешавад. кӯҳҳои тахтасангӣ ки мисли деворҳои бузурги табиӣ моро иҳота карда буданд ва дарёчае ки аз миёни дара мегузашт як манзараи дилраворро ба вуҷуд оварда буд. ин лаҳзаҳо моро ба андеша водор мекард. табиати тоҷикистон чӣ қадар ганҷинаҳои пинҳон дорад ки ҳанӯз ҳам аз чашми бисёриҳо дур мондааст. пас аз истироҳат мо роҳи худро идома додем. дар баъзе ҷойҳо кӯҳҳои баланди шахӣ он қадар ба ҳам наздик буданд ки нури офтоб дигар ба дохил роҳ намеёфт ва танҳо як хати осмони кабуд болои сар дида мешуд. ин тангии дара эҳсоси аҷиберо ба вуҷуд меовард. гӯё мо ба як дунёи пинҳон ворид шуда будем. дар вақти ҷавонӣ, вақте ки дар ҳамин деҳаи Хирманҷо зиндагӣ мекардем, ҷои истироҳатгоҳи мо дар вақти кӯдакимон ҳамин деҳ, ҳамин дара буд. ҳамин дара да меомадем бо ҳамроҳи рафиқову додарову бародаро, ҳамин оби шафода обозӣ мекардем, то бега истироҳат мекардему, бо ба ҳин сангов тамошо карда фургашта бо ба хона мерафтем. рӯзи дароз ҳар рӯз дар ҳамин ҷа будем. дар ин ҷа миёи вомехӯрӣ, кафтар, кав, бизи кӯҳӣ вомехӯрӣ, хук вомехӯрӣ, рӯҳбову гирд вомехӯрӣ. умуман барои истироҳатгоҳ хеле ки дида истодед, тамошо кунед даже осмон кам тарикш метавон. Чандин солай наомада будам, ба ҳаваси ҳамин омадам ки давида омадам ки шояд ранги ҳамун вақто боша. омадам ки афсӯс ки об ба поин мебирояву ба болош ина нигоҳ кунед, кам тарик мебирояд, набошад солҳое ки пеш ҳамаш ба ҳамин ҷа мебиромад. ин об то ҳамун қариби қишлоқ мерава, қубури пластмаси қатӣ ба ҳамун қишлоқу ба ҳамун боғо тақсим шудаги аст. дар охири дараи танг якбора манзара кушод шуд. ин ҷо ки чанд дараи хурд ба ҳам мепайванданд, майдони паҳновари сангзор ва дар боло марғзорҳои сабзу хуррам ба назар мерасед. оби ин дараҳо якҷоя шуда тавассути дараи Шуробак ба дарёи Панҷ мерезад. сайёҳат ба дараи Шуробак душвориҳои зиёде надорад, чун роҳ қариб ҳамвор аст ва кӯталӣ ҳам нест. масофаи умумии роҳ тақрибан 3-4 километрро дар бар мегирад, ки барои сайёҳони ҳавасманд ва ҳатто кӯдакон низ муносиб аст. танҳо пойафзоли муносиб бо такчарми устувор барои роҳи сангзор кофист. ин мавзеъ на танҳо барои сайёҳӣ, балки ҳамчун манбаи оби нӯшокии мардуми деҳа ва обёрии заминҳои хоҷагии онҳо низ хизмат мекунад. сайёҳати мо ба дараи Шуробак на танҳо як пиёдагардии варзишӣ буд, балки кашфи воқеӣ як ганҷинаи табиии Тоҷикистон шуд. ин дараи хурд бо кӯҳҳои аҷиби тахтасангӣ, чашмаи оби шифо ва манзараҳои дилфиребу аҷиби худ минтақаи зебоест барои сайру сайёҳат.
бинандагони азиз, агар мехоҳед истироҳати пур аз фароғат ва таъби хуш дошта бошед, дараи Шуробак интихоби беҳтарин аст. Ин мавзеъ бо роҳи сабук ва манзараҳои дилрабои худ барои оилаҳо, кӯдакон ва ҳамаи онҳое ки мехоҳанд аз табиати Тоҷикистон ҳаловат баранд, муносиб аст. бо дӯстону наздиконатон ба ин дара биёед, аз оби чашмаи оби шифо бинӯшед ва зебоиҳои то ҳанӯз пинҳонмондаи Тоҷикистонро кашф кунед. Дараи Шуробак шуморо низ мафтун хоҳад кард.